Дӯстони азизу меҳрубон, рӯзатон ба хайру ба шодӣ, субҳатон неқтараш ба хайру ба шодӣ. Умедворам, ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем, хубем. Ва инами саҳари Маҳваш муаллимашон гуфта, киртобшонеча барои зал мебурдияншона. Барои аввай ман амира тайёр кардам, шумодам кам тарак нишон додистам. Хайнам хеле либосошо пӯшида, оз намедонам и дар раҳ ба и туфлиёш раҳ гашта метавона ё ки наметавона. Оста-оста мебарамша. Ҳа? Ясин ме нигоҳ. Тамом. Дӯстони азизу меҳрубон, мо саҳар кати хестем. Фаризаро гап мезанем, гапҳомоно намефаҳмад. Ҳамеро тайёр кардем. Фариза? Э Фариза. Салом бугӯ. Салом, дӯстони азиз. Куҷо? Ҳа? Хеле пас гап занӣ нафаҳмидестай. Барои мо бубаремша больница я поликлиника бубарем, ку гӯшоша нишон метиҳем. Тоза мекунанд ё ки ягон дору метиҳанд. Ку бубаремша. Доми пешхонморо хушрӯ кардастиян, рӯз то рӯз хушрӯ шудастия. Тайёр шудастай да. Нам хеле хай мо оста-оста мерем. И худаш нафаҳмидестай, мега овозум пастай, дод зада гап задестай Фариза. Чӣ хеле ки барои мо больница бубарем шаку, як гӯшоша нишон метиҳем. Фариза? Э Фариза, чӣ кор кардан мешавад? Чӣ кардам? И гап зада наметавонам, барое ки аламош кардаги. Гӯшошу тоза кардан. Гӯшошу тоза кардан. Оля каш меояд? Ину пеш мактаб дем. Мактаби Фарик Соня. Иро мо фақат Фаризаро мо фақат больницаи нами поликлиника як ози 13 меорем. И гуфтесаи больницы май. Хел кадай дар номи ами оформит кардагем меша. А Фариза? Фариза? Чӣ хеле гапҳоро фаҳмисодӣ? Не, эркаки папаш. Гапҳоро фаҳмисодӣ? Мо Фаридуна ждат кардем, ин акира равон мекунем. Як рӯз буд. Интернетмон хов буд. Ҳозир мера интернетмоно мегзаронам, меоям. Қафтове ки и боиқи дига дар акаш эркагарӣ мекуна. Эрки хона. Нахай муаллима роӣ кунем, пул бизгарона, баъд бисёртар видео мекунем. Инем хеле хай. Хай бо мо оста-оста мешинем дар бист медавем. На халос мешавӣ, ай Фариза не. Инамиро ваъда додем, ки гӯшоту тоза кунем. Чие буги мегирем та на гуфта ки мада игрушка бигиред. Игрушка бигиред, ана ку инами рафтаестем, намедонем чӣ хеле игрушка мегирад. Ина мо дар пешаки хонамон расидагем хай. Ира хеле шинондагӣ. Я ду вақт шид надида будӣ? Хушрӯ шуда гуфтам ку. Тирезаошо и тараф шинонда. Немҷа чизои арзонай. Не. Инаи посудои арзонакай, амҷа ман харидагӣ будам ку. Посудакои арзонакай. Иқа я ду панҷта шашта сев да ти подвал астай. А, довольна? Чӣ хариди яку? Довольна мешавад, механдам. Офтоб я намуд гармай месӯзӣ. Чӣ хеле ҳаво охи? Ҳаво чӣ хеле? Намеша? Гарми бадая? Ҳуй букша? Ту бозӣ кардан харид надорӣ, фақат харидан Ой, харидан завқ дорад. Ин худшӯй. Биқа баку, ая тарафшу биқа. Чӣ харидага ина? Як, ду. Ҳуй, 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 ҳуй. Сарте? Я тарафшу сарте? Ина. Ҷамъ мешавад. Кӯчаҳои мардум. Ин оли чой ҷамъ гул кадесай оста-оста. Чӣ боло да замин расид? Ҳаво гарма барои вай, а? Гарма ки? Я 20-30 градус аст меги. Чанд градус? 30 градус. Ирви. Чӣ хел хушрӯ гум кадаиста. Ям сӯхтаистам ки меги ки 40 градус. Телефон дар киси ма 18 градус нишон додааст. Дар киса? Ман ҳаминро намефаҳмам, дӯстони азиз. Ҳамин ту маро бугӯ. Очат кияй? Очам? Манижа. Очат Манижа боша. Вай ҳам халай. Вай ҳамун халай худош. Очат Манижа боша, ҳа? Баъд ту чува ки фақат папа мегӣ? Дар автобус мешинем оча. Оча намега, папа. Балниса медуроем папа. Саволои шаш ҷавоб диҳ. Ту мара нағз намебинӣ ё папаша? Ростшо бугӯ. Ха, иҷида бес, иҷида бес, як ду савол дига. Гӯшта чӣ хел кадан? Гӯшта чӣ хел кадан? Гӯшакта чӣ хел кадан? Не, ҳоле нагӣ. Чӣ кор кардак духтур? Кӯя нақл ку. Не. Фаҳмиса? Духтур чӣ кор кард тура? Девнагариёш мегира ира. Хай омадем мо хона да расидем нав. Ҳаме да маршрутка медуром. Фариза гиря мекуна. Папаш ҳама моро нигоҳ мекуна. Да маршрутка не, да автобус. Як тон одамай ҳама моро нигоҳ мекуна. Балниса мерем. Папам нест, ма паш папам бубаред. Я намуд гиря мекуна. Мегуфтага. Гиря мени? Ина, ина мира. Ба ин медонада очаш мебуд намехаре чечи. Папаш ки боша мехара? Бихез дӯстони азиз ягон чӣ бугӯ. Ина. Бихез чиҷо? Гӯшта чӣ хеле када? Чӣ хеле? Намегӣ? Изо мекашӣ? Тоза када? Чӣ буромад? Ба чӣ буромад ай дурунуш? Билақ? Безеб? Билақ? Гӯшош чир гирифтагӣ будай? Беҳати баъд бисёр чир гирифтагӣ будаяк. Баъд шуштан гӯшоша гуфтан ки пахта мондак. Духтур гуфт ҳечи ягон воспаление надора, фақат ки ҳамун пахтакша бигиред тамом. Дӯстони азиз, ӯ рӯз кор дар рафтаиста буд шаварум, баъд ами Фариза баъд Фаризаро гуфт ки ман пеши духтари Маша меравам гуфтак. Ба и Фариза гизала шид. Чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтӣ? Майла, майла, бира духтари Маша бигӣ. Ма я папаи медвед мегирум. Я папаи медвед мегирум мам. Ту Маша гирифтам бигӣ. Гира касай ман хеле кам задеста. Инем хеле хай омадем расидем, шукр хай. Гирифтӣ пахтоша? Худаш гирифт. Дӯстони азизу меҳрубон, хайна рӯзам бегаҳ шид. Шавҳарам рафта, кадоме ки дар эфир будак медона, балнеса рафта ки кати як хешмон миста барои оператсия кардагианша. Дар қишқай дуогӯ бошед. Баъд ҳамун ҷо насиб бошад дар канали Фариза ТВ эфир мекуна шав, ҳатман биёед. Саатҳои ба саатҳои даҳи ҳашт даҳи Москвара эфир мекуна. Дар ҳамин ҷо боша хай влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр дӯстони азиз, ҳамонҷо ош кадестем. Погодам қахшӯай, погодаи ҳамин буброи бугардине ки ма чӣ хеле шидам. Қиртакомам дар кадаи мазам гирехтестай кам-кам. Ҳам хеле хай дӯстони азиз. Дига бегаҳ гардаки сар шидагиай.